футбол муттаҳидкунандаи ҷомеаи шаҳрвандӣ маҳсуб меёбад. эътироф ва эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол далели он аст ки ин бозии варзишии мухлисону ҳаводорони зиёди худро дар сатҳи ҷаҳон аз ҷумла тоҷикистон дошта рушди футбол ҳамчун варзиши дӯстдоштанӣ таъмин мегардад. дар қаламрави вилояти хатлон дар доираи истиқболи арзанда аз рӯзи ҷаҳонии футбол мусобиқаҳои варзишӣ миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа бароҳ монда шудааст. дар доираи чунин чорабиниҳои варзишӣ дар ҷамоати деҳоти панҷ байни сокинони маҳаллаву деҳаҳо мусобиқаи футболи хурд ташкил ва гузаронида шуд. дар мусобиқае ки дар ин деҳот баргузор гашт беш аз 12 дастаи футболбозон аз ҳисоби деҳаву маҳаллаҳо ширкат гирифтанд. баҳри боз ҳам оммавӣ гардонидани ин намуди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим масъулини соҳа пайваста тадбирандешӣ мекунанд ва ташкил намудани ин чорабинӣ низ идомаи чунин тадбирҳо маҳсуб меёбад. тибқи иттилои дода шуда соли ҷорӣ дастаи футболбозони ҷайҳун дар мусобиқаҳои вилоятӣ ширкат варзида итминон меравад ки аз ҳисоби беҳтарин футболбозон ҳайати дастаи ноҳия боз ҳам мукаммалтар гардад. дар ин тадбири варзишӣ роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, муассисаи давлатии мактаби варзишӣ ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳия иштирок ва суханронӣ намуда зикр гашт ки бо ғамхориҳои ҳамешагӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ соҳаи варзиш махсусан футбол сол то сол рушд ёфта истодааст ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо наврасону ҷавонон бояд дар оммавӣ ва боз ҳам рушд намудани соҳаи варзиш саҳмгузор бошанд. зеро варзиш на танҳо омили солимӣ ва зебоию ҷавонӣ аст, балки муаррификунандаи миллату давлат дар арсаи ҷаҳонӣ маҳсуб ёфта ҳар як варзишгари муваффақ ва дастаҳои беҳтарин метавонанд давлати соҳибистиқлоли моро муаррифгар бошанд. дар мусобиқаи деҳа ба деҳа оид ба намуди футбол ки бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол барои ба даст овардани ҷоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун баргузор гардид, беҳтарин дастаҳои футболбозон бо ҳам дар рақобат шуданд. футболбозони дастаи дӯстӣ аз ҷамоати шаҳраки дӯстӣ дар даври финалӣ бо футболбозони маҳаллаи истиқлол аз ҷамоати деҳоти панҷ бо ҳам барои ба даст овардани мақоми аввал нерӯсанҷӣ намуданд. аз рафти бозӣ ба мушоҳида расид ки ҳар ду даста ба ин бозӣ бо омодагии хуб ҳозир гаштанд. тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун ва бахши кор бо ҷавонони ноҳия мо тасмим гирифтем ки байни деҳаҳо мусобиқаҳои футбол байни зиёда аз 20 деҳа гузаронида истодаем, бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол ва пешравӣ намуди футбол. дар оянда нақша ҳамин хеле ки бо дастҳоро зоид карда аз байни инҳо чеҳраҳои намоёнро интихоб намудем. طول یک ماه می‌شود که بر اساس نقشه چوبینی‌های مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه جیهون در بخشیده به ماهواره جوانی مسابقه‌های به فوتبال خرد برای دریافت جام رئیس ناحیه جیهون برگزار گردیده است. امروز باشد قسم نهایی مسابقه برای به دست آوردن جام مسابقه بین دسته‌هایی که راه‌ها گرفتن به دور فینالی مسابقه برگزار گردیده است. مسابقه مذکور پیوسته بین جوانان در ناحیه جیهون تشکیل و برگزار کرده می شود. ما اقدام گرفتیم که بعد از مسابقه مذکور بین 52 دهه حدود ناحیه جیهون مسابقه مذکور را بین جوانان برگزار نماییم. рафти бозӣ натавонист ки ғолиби бозии имрӯзаро муайян кунад. рақобати ин ду дастаи пурқувват то задани зарбаҳои 11 метра давом кард. дар задани зарбаҳои 11 метра футболбозони дастаи дӯстӣ тавонистанд ғолибият ба даст оваранд. дар қисмати ҷанбастии мусобиқа ба беҳтарин футболбозон, беҳтарин дарвозабон ва беҳтарин мураббӣ аз ҷониби ҳайати тадорукот тӯҳфаҳо ва ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. ҷоми мусобиқаро бо бартарияти нисбатан хуб футболбозони дастаи дӯстӣ ҷамоати шаҳраки дӯстӣ сазовор шуданд. футболбозони даста ҳамчунин бо медалҳои заррин қадршиносӣ шуданд.